авҷгирии дуздӣ дар шимоли тоҷикистон. қирғизистон ба шаҳрвандонаш тавсия дод ки аз сафар ба тоҷикистон худдорӣ кунанд. шавкат мирзиёев, раис ҷумҳури ӯзбекистон, ба сари чамбараки мошин нишаста сифати роҳҳо дар ӯзбекистонро шахсан худаш санҷид. кормандони милисия дар шаҳри Истаравшани вилояти Суғд як қатор ҷиноятҳои дуздиро ошкор карданд. аз паи шикояти як сокини 59 солаи шаҳри Истаравшан ба гумони дуздӣ як навраси 16 сола ва як марди 58 солаи ҳамин шаҳр дастгир карда шуданд. гуфта мешавад аз мағозаи ин мард шахсони номаълум ба маблағи 6200 сомони маблағро дуздидаанд. бино ба иттилои маркази матбуотии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, кормандони милисия ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як сокини ноболиғи 16 солаи маҳаллиро бо гумони дуздӣ дастгир карданд. дар баробари ин аз ҷониби кормандони милисия як сокини 58 солаи шаҳр низ бо гумони дуздӣ дастгир карда шудааст. гуфтанист дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд шикоят аз мавриди дуздию ғорат қарор гирифтани хонаву амволи шаҳрвандон рӯз ба рӯз зиёд мешавад. расонаҳои маҳаллӣ низ ҳамарӯза дар бораи дуздӣ пай дар пай хабарҳо нашр мекунанд. илова бар ин рӯзе нест ки дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар бораи дуздию ғорат гузориш нашр накарда бошад. як манбаи паём аз ноҳияи Ашт гуфт дар рӯзи равшан ки дар хонаам будам, баъди 3 рӯзи аз Русия ба ватан рафтанам хонаамро дуздон ғорат карданд. ин мард афзуд на фақат маблағи аз Русия бурдаамро дуздиданд, балки гӯшворию ашёи зиннати оилаамро низ бо худ бурданд. воҳимаи дуздии рӯсафзун дар ноҳия паҳн аст, аммо аз дасти пулис коре сохта нест. як сокини ӯзбекзабони шаҳри Бустони ноҳияи Масҷо низ ба паём гуфт дар давоми 2 моҳ 3 маротиба ба хонаам дузд даромад. ӯ гуфт бори охир аз хонаам гови ҷӯшоро бо гусолааш дуздиданд. дуздӣ чунон авҷ гирифтааст ки ҳар куҷое равӣ дар бораи дуздӣ гап меравад. аз авҷгирии беш аз пеши дуздӣ мардум ба дод омадааст. вазорати корҳои хориҷии қирғизистон бори дигар ба шаҳрвандони ин кишвар тавсия дод ки муваққатан аз ҳар гуна сафар ба тоҷикистон худдорӣ кунанд, зеро ҷониби тоҷикистон бидуни огоҳии расмӣ маҳдудияти вуруд ба ҷумҳурии тоҷикистонро идома медиҳад. гуфта мешавад ки тибқи иттилои сафорати қирғизистон дар тоҷикистон, дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе намояндагони назорати марзӣ ба вуруди шаҳрвандони қирғизистон мушкилӣ эҷод мекунанд. таъкид мешавад ки дар ин маврид хароҷоти иловагии молии марбут ба хариди ҷиптаҳои ҳавопаймо ва интизории парвози бозгашт дар минтақаи транзитӣ вуҷуд дорад. гуфта мешавад дар фурудгоҳи душанбе бо ҳар баҳона соатҳои тӯлонӣ шаҳрвандони қирғизистон боздошт шуда, аз онҳо ба ивази раҳоияшон маблағҳои ҳангуфт талаб карда мешавад. ёдовар мешавем ки ҳанӯз моҳи майи соли 2021 девони вазирони қирғизистон қарор дар бораи аз 29 апрели соли 2021 ҷорӣ кардани маҳдудияти муваққатии вуруд, хуруҷ, будубош, ҳаракат ва транзити шаҳрвандони ҷумҳурии қирғизистон тавассути қаламравии ҷумҳурии тоҷикистонро қабул карда буд. сипас вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон ба ин дастури девони вазирони кишвари ҳамсоя вокуниш нишон дода, аз шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон даъват кард ки аз ҳар гуна сафар ба ҷумҳурии қирғизистон ва транзит ба дигар кишварҳо тавассути қаламрави қирғизистон худдорӣ кунанд. президенти ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев шахсан ба паси чамбараки мошин нишаста сифати роҳҳо дар вилояти Сурхандарёро тафтиш кард. президенти ӯзбекистон ин корро аз паи шикоятҳои шаҳрвандон дар бораи сифати роҳҳо дар масири Бойсун Денав кардааст. дар ин бора дар канали телеграмияш Шерзод Асадов сухангӯи президенти ӯзбекистон иттилоъ додааст. дар видеое ки нашр шудааст, президенти ӯзбекистон ҳамроҳ бо ҳокими Сурхандарё Улуғбек Қосимов Малибӯи сафедро идора карда истодааст. Мирзиёев ҳангоми рондани мошин мегӯяд: шумо ба касоне бовар мекунед, аммо онҳо дурӯғ мегӯянд. мегӯянд ки ҳамааш хуб аст, камбудиро пинҳон мекунанд. дар ин ҷо мо худамон дида истодаем ки бо ин роҳ ҳаракат кардан мумкин нест. роҳ хароб аст. гуфта мешавад сарвари давлати ӯзбекистон ба масъулин дастур додааст ки дар муддати 15 рӯз бо назардошти афкори ҷомеа лоиҳаи роҳҳои замонавӣ баландсифатро таҳия кунанд.
شخصا تفتیش کردن صفتی راه از جانب رئیس جمهوری ازبکستان در حالی است که امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان با وجود شکایت‌های زیادی اهالی از خرابی راه‌ها همیشه در سفرهایش از چرخپال استفاده می‌کند. بار هم در سفرهایش به ناحیه‌ها از راه زمینی استفاده نکرده است.